канали Модур Шабака YouTube Таджик ТВ. Колонна камшидим акмерама ғариби Дина билет харидим парвоз дорум ба қариби Камтар ваҳму тарсда дил акчи меша ҳаётум Яке мен то қапанам киметия ба наҷотум Падару модар нестай апаву хоҳарам нестай Оча дар хӯрникиҳо бачаите кор кадестай Ки оилам хор нашава ба суми казор нашава Дайни пиришонам падарам бемор нашава Мазобам ки кашм за толай масерай Отам ба сари баланд гуфтай бачаи машерай Ами қашмада басай табассум кардай хоҳарам Дина сумравон кардам мошин харидай додарам Айдам зиёд мешам ма хушбахттарин мудамум Занг мезанам хонамон бихон мегум дад додарам Мали шав занг мезанам салом бигем ба падарам Дунё ту фақат зулму азобам доди ғариби Тану ҷисму ҳаётамро сӯзонди ман танҳо Аз ин дунё безорам мо дилгирам бехудо Азизамро мебурдан ман мемирам Чанд сол гаштам омадум оғӯш кардам очаҷона Падарам ба ханда гуфт шер бачам шидай ба зана Шам кардам ай падарам бромадам пеши рафиқо Хандида чақчақ карда прогулка кардем то боло Да ҳаму кӯчаи боло ма дидум ӯи дарӯзша Шам кардай мо ба ҷоши дидум қомате ба нозша Ай хотирам намера чӣ хиқати шидум шинос Гуфтум бести мегирам табассум мекарду ба ноз Леки сумулой набуд тай ма бой набуд Маҷбур будам ки берам кор кунам барои тӯй ма Инак хабар мея интизорай хушрӯи ма Ишқиш қувватам медод вақте ки ма ях мекардам Хотири ишқи покнон менатои сахт мекардам Тақдири ма золимай вай бояд мара шикана Хабар омад ки шукарпӯст май нохун мекана Дунё ту фақат зулм